даромадгоҳи шаҳри Конибодом дар наздикии марзи Тоҷикистон бо Узбекистону Қирғизистон. акнун низомиён дар ин ҷо намеистанд ва ҳуҷҷати ронандагону мусофиронро ҳам намепурсанд. дидбонгоҳеро ки 2 сол пеш дар пайи кушторҳои пайҳами аъзои чанд оила дар Конибодом ташкил шуда буд, бардоштаанд. ҷанбасти сол ман 2 феврал гуфта будам, ягон муаммо нисбати пешбурди ҳамин делои ҷиноятӣ нест. Он нафароне ки ба ин ҷиноятҳо даст зада буданд, маҳкум карда тариқи суд ба ҳобси абад маҳкум карда шудаги ҳастанд. Дигар ягон онҷо проблема нест ва зарурати ҳамин дидбонгоҳ ҳам дигар аз байн бардошта шуд. қатли бераҳмонаи 23 узви 7 хонадон дар Конибодом дар соли 2024 мардумро нигарон кард. дар баъзе аз маҳаллаҳо навбатдорӣ ташкил карданду дар даромадгоҳи шаҳр дидбонгоҳ гузоштанд. токунун 4 нафар бо иттиҳоми даст доштан дар қатли бераҳмонаи сокинони Конибодом ки дар миёнашон кӯдакон низ буданд, ба зиндони якумрӣ маҳкум шудаанд. пайвандони бархе маҳкумшудаҳо ба бегуноҳии онҳо пофишорӣ доштанд. дар оғози ҳодиса дар бораи таҳти пайгард қарор гирифтани 2 шаҳрванди Қирғизистон ҳам сухан мерафт, аммо мақомот баъди нарм шудани муносибатҳои 2 кишвар дар ин маврид ҳеҷ ишорае намекунанд. баъзе аз сокиноне ки аз тарси такрори қатлҳои бераҳмона ба минтақаҳои дигар ё ба манзили хешовандон кӯч шуда буданд, ба хонаву замини худ бозгаштаанд. раиси шаҳри Конибодом мегӯяд, баргаштани мардум аз муҳоҷирати корӣ низ зиёд шуд, вале оморе наовард. мо зиёда аз 2009 гектар имсол кишти мо зиёд шудааст. яъне ҳамин бозгӯи он аст ки мардум аз муҳоҷирати меҳнатӣ бозгашта омода ба ҳаёти осоиштаи худашон ҳамаш ба сару кор гирифтагӣ ҳастанд. заминҳое ки қаблан бекор хобида буд, имрӯз соҳиб пайдо карда истоданд. ман як минтақаи Туйқай мегуфтем, қариб 700 гектар зиёдтар замин буд, 420 гектараш имсол мо ба вориди кишоварзӣ кардагӣ ҳастем. ҳамин ҳамин меҳната талаб мекунад, одама талаб мекунад, яъне раванди манам бозгашт аз муҳоҷирати меҳнатӣ имрӯз хусусияти мусбит дорад. Конибодом яке аз шаҳрҳои сераҳолӣ ва то чанд сол пеш минтақаи амнтари вилояти Суғд ба шумор мерафт. аз моҳи март то охири соли 2024 дар маҳаллаҳои гуногуни шаҳри Конибодом зиёда аз 20 нафар кушта шуданд ва ин ҳодисаҳо дар минтақа сару садои зиёде барпо кард. ҳоло дидбонгоҳ несту ба қавли мақомот мардум ба зиндагии осоиштаи худ идома медиҳанд. чанде аз сокинон нахостанд ки дар ин маврид суҳбат кунанд, вале баъзеи дигар гуфтанд ҳанӯз ваҳшати он рӯзҳоро аз ёд набурдаанд ва такрори онро намехоҳанд. фарзон муҳаммадӣ, Радиои Озодии шаҳри Конибодом.